Ҳозир ин техникамон дар як соат ёки дар 10 дақиқа ёки дар 15 дақиқа чӣ қадар барои мо бетон тайёр карда метиҳад? Тақрибан шумо агар як моҳ, 2 моҳ кор кунед, пулаша бемалол худо хоҳад мебурад, иншоалло. Акнун ҳозир кадомаш ба Тоҷикистон бисёртар рафтааст? Ина, дӯстони азиз, боз як технологияи нав, ин аппаратмон семблока худаш ра гашта рехта рехта меравад. Соаташ ба як 4 литр мехӯрад или 5 литр мехӯрад, мӯлаш кати. Мана инҷа ба ин калон ҳамин аппарати мо соаташ ба 2400 дона мебурардаги линия. Дӯстони азиз, агар шумо семенблок буровардаиста бошед, агар падон дар кор бошад, ина дар инҷо бо падонои умраш дароз, яъне ки мустаҳкам, тамошо кунед. Як бакатик 10 миллион ёфта мумкин O'zbekiston. Хулас, $1000. $1000 ба наздик мешавад. Тақрибан 15 ёки 16 намуд дизайнои семблок ҳаст, тамошо кунед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дар бораи ҳамин техника суҳбат мекунем, яъне ки ин техника пул меовардаги техника. Ина номаш бетономешалка, авто бетономешалка мешавад. Дӯстони азиз, видеоро бо диққат то охираш тамошо кунед. На фақат дар инҷо ин техника ва дар инҷо аппаратҳои семблок ҳаст, яъне ки ин аппаратҳо дар як соат мисол 500та, 1000 дона бо бисёртар семблокро рехта метиҳад. Видеоро бо диққат то охираш тамошо кунед. Нархош чӣ хел аст, сифатош чӣ хел аст, ин техника қатъи дар як рӯз шумо чанд қадар бетон рехта метавонед ва чанд сомон сум кор карда метавонед. Видеоро то охираш тамошо кунед. Манзилимон шаҳри Тошканд мешавад, дӯстони азиз. Ба Тоҷикистон ҳам ҳамин технику аппаратҳо ҳамаш доставка мешавад. Дӯстони азиз, фикрҳои шумо чӣ хел аст? Дар ҳамин техника мо дар хона истифода бурда метавонем, яъне ки шумо бетон тайёр кардани бошед, чӣ қадар ин ба мо кӯмакаш бисёртар мешавад? Фикрҳои шумо чӣ хел аст? Бемалол дар комментария нависед. Дӯстони азиз, ҳозир ҳамин дар бораи техника пурра маълумота аз акаи Собирҷон мегирем. Собирҷон ака, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Обуначои Колхозобод ТВ, хуш омадедтон O'zbekiston ба. Раҳмат. Хуш, мо ба нав омадаги аппарат Кармикс мегӯяд. Ина худаш бронда омаданаш Кармикс, яъне итальянский. Итальянский, а? Итальянский, ҳамина энди китайский производство. Eng номер 1 Xitoy будаги номер 1 заводобан як. Мустаҳкам, сифаташ. Мустаҳкам, Yevropa standartgacha мебурардаги заводбан омадаги аппаратҳо. Ҳозир акун медонед, ки дар ҳама ҷо сохтмонҳо бисёр шудааст. Барои бетон тайёр кардан бисёр коргар дар кор мешавад, бо вақт бисёр мерад. Ин техника ба ҳамоно бисёр қулай мешавад. Ҳам хела? Ҳам хел. Ҳозир ин техникамон дар як соат ёки дар 10 дақиқа ёки дар 15 дақиқа чӣ қадар барои мо бетон тайёр карда метиҳад? Ина eng эффектни ҷояш ishchi коргар коргару кам мешавад, вақтбанд эконом мешавад, баъд сифати бетон марка нағз метиҳад. Мустаҳкам. Мустаҳкам мешуд. Масалан, вай рушно мекардагу ман ина таҳқир медаги маркаш мустаҳкам мешавад. Хулас, яъне ки сифаташро гум намекунад. Баландтар мешавад. Чӣ қадар манин вай барабан ғирдан гирад, нағз қатӣ мешуд, барои ҳамин марка мустаҳкам зӯраша метиҳад. Фаҳмо. Акнун ҳозир ин тайёр мешудагиш чанд дақиқа бо мо чанд куб тайёр карда метиҳад? Мана, ман инҷа навистагӣ, манин 2,6 мегӯяд, ина 2,6 ҳаст, 3 ҳаст, 3,2, 3,5, 3,8, 4 кубеш ҳаст. То 4 куба. Да, ин гуфтагиш. Хуш, ҳар 15 минут ба 2,6 куб тайёр мешавад. Як соат ба 10 куб, 10,4, ин 10 куб гид, 2,6 тешбан 10 куб тайёр мешавад. Як соат ба. Фаҳмо. Ҳала кун истифода барои ин чӣ хел мешавад? Мисол, мо ба чанд қадар қум дар кор, чанд қадар симент дар кор, чанд қадар об дар кор, ин системаш чӣ хел мешавад? Ина системаша мо худаш метем, клиент ба ҳамеша, масалан, 2,6 ковушаш размераш, 3,2 ковушаш размераш, айни 4 куби размераш ҳамеш дар худаш ҳаст. Мо агар клиент омадан соне мо худо ваяша метем. Ҳамеша системаша тоғри карда. Чанд ковуш мегирад, чӣ қадар симент мегирад, чанд литр об мерад, ҳамеша мо худо ба тафсил маълумотша метем. Як пештара мезанем, ин бақиён ҳамаш гидравлика система, бемалол бозӣ кардан мегирад. Ҳамеш гидравлика, мана инҷа мана ина кондиционераш ҳаст. Стандарт bo'yicha кондиционер, дополнительный вентилятор ҳаст. Хуш, мана ин чиз тарози мегӯяд, тарози. Оба тарозиш, айни симент, айни ковуш. Компютерни система ҳамаш. Компютер ҳамеш компютер кор мекунад. Мана инҷа ба айни камера ҳаст. 360 градус ба камера дорад. Ина ина марка мошина оваред. Бемалол тамошо карда мешавад. Бемалол чор тарафаша тамошо мекунед. Хуш, ҷойстика кор мекунад ҳамеш, автомат коробка, задни пешва мегирад. Ин турбодвигател. Турбодвигател. Ин тобхӯриш градус чанд градус тоб мехӯрад? 270 градус ба тоб мехӯрад. Мақсад ки развора исусу бурдан битона. Ҳам хел, ҳам хел. 270 градус. Исма вай мекунад, мешорад, усма мешорад. 270 градус ба поворот мекунад. Фаҳмо. Хуш, мана ин ҷишма мана вай Погрузчик барин тоб мехӯрад. Тоб мехӯрад. Тоб мехӯрад. Инҷаша инам дополнительно ҳар чихелин градус ба даромада рафта мегирад. Акнун бо аслан бо як савол. Ҳамин мо техникаро харид кардем, дар як рӯз тақрибан чанд сомон кор карда метавонем? Хуш, endi man O'zbekiston sharoitida bilan man usul katta gap zashdim. Masalan, як бака agar pur kunat, salarkesha in ekonom, hozirgi ekonom. Soat ba як 4 litr mexurad, il 5 litr mexurad. Mo'lash katta. Konseyna migronetmi, chikunetam eng maksimum 5 litr mexurad. Як bakatik 10 million yo'ftan mumkin O'zbekiston bu. Xullas $1000. $1000 ba nazik bemalol. Ha. Акнун кор бисёр шавад, худо хоҳад, бемалол дар як рӯз $1000 24 soat ham кор фаҳмонда мумкин. Mana injoshi mana ina так tomosha qiling mana. Turbo dvigatel mana turbo tomosha qiling. Turbo надувной мегӯяд, ana ҳамин чиз. Яъне ки расходи ранги тико бори будаста. Ҳам хел, ҳам хел, ҳам хел. Ин айни вай, айни мойка, ина картираш ҳам аст. Ина картираш ҳаст, бакаш ҳаст, mana ин оби насос. Ин насос барои чи дар он об пур карданми? Пур кардан баъд бучкаш мешуд ду тарафаш ба ин ба 600 литр об мерояд, калонтарош ба 700 то 1 тонна мерояд. Ин ду тарафаш бучка ҳаст, унҷа ба компютер ҳаст. Паш мекунед, худаш автоматик литража метиҳад. Чанд об даркор? Чанд об даркор ҳамеша. Мана инҷа ба мана об дастчигош ҳаст. Чанд литр гузоштааст, ҳамеша ана ҳаминҷа ба нишон додагӣ. Фаҳмо. Ҳамеш электронный. Зӯри чиз. Ана акун бисёр мардумо моро тамошо карда истодааст, ҳамин основной нархаш чӣ қадар бошад? Чанд сомон мешидагиш? Ина хуш 29800 додаштем, аноми шумо биён агар 29 метем. $29000. Яъне ки $29800 истодааст ҳаминҷо. Агар айноми канали Колхозобод Колхозобод биёд агар $29000 ба. Бу як скидка. Скидка бу карда метем. Иншоаллоh Худо. Ин масъалаи доставка ба Тоҷикистон чӣ мешавад? Доставкаша энди гап зада метем. 1 килош ба 3 сомон, 4 сомон бурдаштааст. Ан аппарати моя шлака блогоя хабартон ҳаст. Инам келиша кара мегитем. Ина чибаки якта фурая нисбаша мерад. Трейлер мегӯяд. Ҳамин нисбаша мерад. Агар дута техника гиранд, гап зада метем. Где-то $1500 мешавад. $1500 якта фура $2000 барафта, $3000 барафта иштаз, нисбат бошад 1500, $1000 ба мерад. Ҳамина худаш. Фаҳмо. Ина дӯстони азиз, ҳамин техника $29000 будааст. Тақрибан шумо агар як моҳ, ду моҳ кор кунед, пулаша бемалол Худо хоҳад мебарад иншоаллоҳ. Бемалол шумо харидорӣ карда мегиред. Акнун ин техникаро дар бораш маълумот додем. Агар барои шумо бо пурратар маълумот даркор бошад, рақамҳо дар зери навор ҳаст, шумо бемалол занг мезанед, ҳамаашро барои шумо мефаҳмонад. Акнун ва дар ин ҷо аппаратураи семенблок, дар ин ҷо чанд намуд аппаратумон ҳаст, ай чанд дона саршида ва то чанд дона дар як дақиқа ё ки дар 10 дақиқа бароварда метавонем. Як соат ба мо ба соат ба мегӯяд. Як соат ба 150 дона банд то 2500, 2400 дона бароварда мумкин. 2400 дона. Ина бинед дӯстони азиз, ҳозир дар бораш гап зада мерем. Акнун ҳозир кадомаш ба Тоҷикистон бисёртар рафтааст? Тоҷикистон ман ҳозир ҳаминҷа ба нишон метиҳам, яктеша мондагиша склад ба обзор мекунем. Яъне ду хел варианта эн Тоҷикистон ба ходовой рафта иштагиша обзор мекунем, подробно нишон метиҳам. Ман ин мана 428 гуфтаги модель, эн ҳамин Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон ба рафта иштааст. Средний Азия. Средний автомата сар шудаш ана ҳамин. Кори пула медидаги, фоида медидаги ана ҳамин. Ҳамин, а? Кор сабуктар. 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 Масалан, мо ба то $110,000 ҳастай. Гидравлика ҳаст, кидр хоҳиш кунад, тротуарни плитка баровардан барош гидравлический ҳаст. Кадом намуд гуфтам мемалол? Ин ходовой, ин ҳамин буҷет варианташ. Буҷет варианташ ана ҳамин. Нархи ин чанд сомон? $12,000. $12,000. Комплект. Мақсад ин дар ҳамин ҷо нархиш меё ки ба Тоҷикистон доставкаш? Ҳамин ҷо будаги нархаш. Ина вазбинеш 3.5 тонна, як килош ба 3-4 сомон гиташитаст. Ҳозир дар ҳамин ҷо истодаги аппарату технику ҳамин ягон маҳсулоташ ҳаст, як мардум нишон диҳад ки ҳамин техника мебарорад? Медарем, шоурум мегӯяд. Шоурум аст. Баровардаги маҳсулото челен чизо баровардан мумкин. Ҳамеша обрезкара мондаги мо нишон метиҳем. Мана ин ҷаба эн калон ҳамин аппарати мо соаташ ба 2400 дона мебарордаги линия. Мана ин ҷаба эн калон ҳамин аппарати мо соаташ ба 2400 дона мебарордаги линия. Линия, линия калон. Даи 15, ина моделаш даи 15. Даи 15. Ҳамхе. Фаҳмо. Акнун бошад ҳозир дарун даромада як шаурма нишон медиҳем. Дӯстони азиз, видео шумода чӣ хел шидеса, фикро шумо чӣ хел аст, фикротонро бемалол дар комментар нависед. Акнун барои шумо ҳамон маҳсулотро нишон медиҳем чӣ хел маҳсулотро истеҳсол карда метавонем. Рафтем. Баъд бетон заводам гуфта мерем? Бетон заводам опробовать bo'ladi. Ulug'bek svetogrom, shodagi svetogroni? O'tiravering. Jo'yasham medonadi. Xo'p. Qancha deymiz buni namudini? Bir 10 ta 15 xil deymizmi, ko'p deymizmi? Hozir sanab beraman sizga. Keyin ина дӯстони азиз, мо шоурум омадем. Дар инҷа тақрибан 15 ёки 16 намуд дизайнҳои семблок ҳаст, тамошо кунед. Ина гири хеле мобайна кругликш ҳам аст, инҷа чоркунҷааш ҳам ва дар инҷо бо перегоркаш ҳам аст ва дар инҷо ина гирдош гулдорш ҳам аст ва тротуарни брусчатка ҳам ҳаст, тамошо кунед дӯстони азиз. Ва дар инҷо газоблок ҳам даст. Газоблок. Аҳа. Ин газоблок мон чӣ хел намудаш, инаш чӣ хел намудаш? Хуш, ман ин дуяш без автоклавни газоблок, ман ин дуяш автоклавни газоблок. Аҳа. Ина endi farqasha газоблок birorda ishdagi istehsol karda ishdagi odamlar mefahmad. Avtoklavchi, avtoklav 260 gradus va 200 atmosfera va 8 soat bilan 12 soata amin газоблок mepazonat. Mepazonat hamona. Sifatash bu xub mustahkam meshad. Meshad. Ina har masalanki mana hamin joyga yakta mex zaded, ha? Va bor bardoshdan in 100 kilo bardorad, in 400 kilo mebardorad. Ya'ni ki buromada nameravad, mustahkam. Buromada nameravad, mebardorad. Ina farqosh va yosh mo'l. Ya'ni ki mo дар бораи ҳамин суҳбат кардем, шумо ҳамина линияша тайёр карда метавонед, ҳам хела? Албатта, eng mayda vayasha liniyash 180-200 kubdan sar meshad. 500 kub, 800 kub, 1000 kuba rasonda доставка karda, установка karda, zavoda полный под ключ карда метавонем. Birovarda Анакун сумаш ай чанд сомон сар шуд то чанд сомона ни автоклав неша? Hozircha mobayn avto bez avtoklav nesh variantlash neст. Chibaki mo narxsar sifatnok chiza mebiyorем. Барои ҳамин мо ба автоклавни чиз заказ шуда Eng maydish milliondan sar meshud, million dollardan sar meshud. Million dollardan sar meshud, ustidan rafta mегирад. 3 million dollar, 5 million dollar. Чанд қадар кор бошад? Чанд қадар даркор бошад. Вай мекунем, оварда метем. Мо ба мӯл ваё шуда иштааст Тоҷикистон ман клиенто, лекин дониста иштем ки ҳамин завод катик, аммо мо оварда медиҳем чизма қимматтар фурӯхта иштааст. Чибаки мо нағз медонем, Хитоя дурнаш будаги мо як 17 сол бозе Хитой ба кор мекунем, Хитой қати нағз медонем кадом завод чӣ хел. Масалан мо ба доверия ҳаст, мо ба арзонтар, шумо ба қимматтар ва аш ба земонда кор кардан мегирад оно ҳам хел. Яъне ки нархҳоро ай шумо пурсиду, шумо ба арзонтар аз он ҷо худашон ай Хитой овардану қимматтар фурӯхта иштааст. Мо ҳамина фаҳмондани мешем, клиенто бовар накарда иштааст, нафаҳмда иштааст. Ҳам хеле. Ина дӯстони азиз, семблокҳо мегӯен, тумбоҳо мегӯен, тротуарни брусчатка ва дар ин ҷо автоклавни газоблок линияш ҳам ҳаст. Шумо муроҷиат кунед, барои шумо бо пурратар мефаҳмонанд ва нархҳош чӣ қадар ҳамаша бо фаҳмонда медиҳанд. Тоҷикистон ва Қирғизистон ана ҳамин ман зӯраш нест. Eng маъқулаш ана ҳамин варианто. Арзонтар варианта бо арзонтар варианто. Хоб дӯстони азиз, акнун бошад ҳозир мо бо склад мерем. Дар склад гуфтанд ки яъне ки ҳозир аппаратҳо ҳаст ки семблока худаш рехта рехта меравад, яъне ки падонда монда аробача қади намекашеду худаш рехта рехта меравад ва айшам ҳозир барои шумо нишон медиҳем. Ина дӯстони азиз, боз як технологияи нав, ин аппаратмон семблока худаш ра гашта рехта рехта меравад. Шумо ҳозир дар навор дидесин, дар инҷа мемонем. Ҳозир ин аппаратмон аз давлати Эрон овардагия. Хоб Собирҷон ака, ин чанд киловатт мешавад, чанд қафас қати кор мекунад? Ино ҳамеш 3 киловатт кор мекунад. Се фаза. Се фаза, 3 киловатт кор мекунад. Инҷа ба се хел варианти мо ҳаст. 6таги полуавтомат, 6таги фул, 12таги фул. Ин 6таги фул мегӯед ина? 6та яъне ки ғиштои семблок аст. Ғиштои семблок. 11 киловатт. Ман инҷа ба сенсорнок ҳаминҷа ҳамеша рифка мекунед. Чанд бор пашқадан даркор, чанд секунд вибратсия додан даркор, ҳамеша ҳаминҷа мешуд. Регулировка кардан тамом кардан. Ман инҷа ба система охлаждения. Ман инҷа ба eng асосии управление ман ин мешад. Ман инҷа ба ваяш ҳастай. Усталчаш ҳаст. Усталчаш ҳастай. Ина ҳозир монда нишон медиҳем. Ман инҷа управление. Мақсад автомат кардан мумкин, ручной кардан мумкин. Баъд бо якта чизаш ҳаст ки ина пулт кати кор фармудан мумкин. Масофа ба истода инноватсия ина. Фаҳмо. Ана кун баъд ин раствора чӣ мешавад? Ягон чӣ қади чапа мекунанд болошман бетона? Мини погрузчико ҳаст. Эрон ба трактор ҳаст. Трактори погрузчик баре. Амна тайёр растворда мегиред. Ман инҷа ба бункер ҳаст. Бункер ба оварда мерезанд, баъд ин худаша кораша сар мекунад. Ин ҳамеш автомат кор мекунад. Автомат. Ин чизош ҳамеш автомат рафта мебиёд, автомат пахш мекунад, автомат буроварда, бардошта худаш ра мерад. Фаҳмо. Акнун шумо боз як савол. Афзалияти ин чӣ хел аст? Афзалияти ваёш чӣ хел аст? Шумо чӣ тавсия метиҳед ака? Масалан, ин чизоя мӯлтар тавсия мекунем, бетон заводаш ҳаст одамоба. Чибаки ин ба растворта расона додан дар кор. Ин мӯл мебурад-да. Бетона мешалкиш ҳаст одамоба рош ин нақсдар. Ёки ман ин хеле мана дидаштид, ман ин хеле стяжка дар кор ин ба. Стяжка. Яхлоба паддон нест, паддон нест ҷойба, фақат стяжкиш ҳаст, ана ҳамин хеле чиз. Чибаки паддонам қимат мешнад. Ин аппаратам қимат мешнад. Яхел ин киядир ваяш ба земонда. Вазияташ ба земонда. Маблағаш ба имкон. Маблағаш ба земонда. Фаҳмо. Акнун ин технология нархаш чанд сомон ин аппарат монад? Ина нархош фулаш $17,000. Хош, мондагошам нархашо мегем, ман ин пул катик бемалол истифода бурдан мегирад. Кор фармудан мегиред. Ман инҷа ба инвертор мондагӣ, фаза защита мондагӣ, технологияш Эрона технологияш худи немецкий ба ошан мекунад. Яъне ки сифаташ хубтар? Сифаташ хубтар. Ман инҷа ба ваяш ҳаст, китобаш ҳаст, чӣ хелен ва бошар кардан накор, чӣ хелен юрӯғнома мегӯяд мо ба. Яъне ки истифода бариш. Ҳам хел. Ина дӯстони азиз, барои шумо кадом намудаш маъқул бошад, бемалол худохоҳ занг зада муроҷиат карда мегиред. Ин ҳозир шаштагаш мешавад, дувоздаҳтага. Дувоздаҳтагаш аст. Инда майдаш нест, чортага, не, сетага. Вай кирои гитама баланс наметиҳад. Чӣ қадар клин ва мӯлтар бурдан наркор бошад, ин ҳамин кора мекунад. Чабаки тезтар кор мекунад, ваёш мӯлтар пахш мекардаго, шаштаги, дувоздаҳтаги. Размераш ба земонда калон майда шуда мегирад. Масалан, 35 ба 17 шуданаш мумкин, 32 ба 16 шуданаш мумкин. Ин стандарт боюнча 39 ба 19 худаш. Ҳозир ин 39 19? 39 ба 19 варианташ ҳаст, 35 ба 17 варианташ ҳаст. Акнун ҳозир ходовой варианташ ҳамино да? Ҳамино. Талабгор бисёр аст. Ҳамту талабгор ана ҳамин шудагиш барош, моям ҳамин ман гит омадаги мо. Фаҳмо. Ина дӯстон аз мо складаш омадем, дар ин ҷо тамошо кунед, бисёр намудош ҳаст. Агар барои шумо даркор бошад, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Бачаҳо ина дар ин ҷо чинда тайёр кардастанд ва дар ин ҷо бо худо хоҳад исм аст. Строительный оборудование ҳамеш ба оварда метавонем. Спецтехника мешуд ме, бетонный завод мешуд ме, газоблок завод мешуд ме, ҳамеш бан ҳаст. Шлакоблок боюча муаммо нест. Айни Эрон, айни даркор бошад, айни Германия оварда метавонем. 20 рафта омадем. Фақат шумо муроҷиат кунед, тамом. Муроҷиат кунад шуд, нархоша хушрӯй карда, арзон карда метавонем. Оптум карда. Ман инашам иноям гуфта нарафтем, ино шаштагии полавтомат варианташ. Полавтомат инма бункер нест. Хош, ин ба автомат кор намекунад, полавтомат. Ман инҷа ба оварда арава катик, ман инҷа мепартед. Хош, худаш текст кардан соне, инҷа управлениеш ҳаст, пахш карда. Ра рафтанаш ман инҷа ман мешуд, кнопкаш ҳаст. Ҳа, пой қатӣ мешуд. Яъне ки расморо андохтед, ин унҷа ба чапа мекунад ҳамхеме? Ҳамхе, не, худаш вай мешуд. Текст мекунед, вайш ҳаст, лапоткиш ҳаст, ҳамка текст кара, пахш кара мебуроред. Инам гидравлика. Инам гидравлика. Прессаш ина 15 тонна паш мекунад. Инаш чи? Ин 15 тонна, инаш 25 тонна, ва инаш 12 тагиш 30 тонна. 30 тонна. Ина нархаш $9,000 бо келиша карда метавонем. Комплекти ба чӣ чӣ дохил мешавад? Комплект ина ҳамтон мешуд, без мешалка, без ничего мебиёд ино, ба мешалка намешад. Завода худаш ба чибаки мешалка гирем агар қиммат. Эрон ба қиммат мешалка, исм ба худатон ба худашон клиентои худашон гиранд агар арзонтар мефурод. Барои ҳамин мо мешалка гита намебием. Яъне ки вай логистики раҳ ба овардан, доставкаш бо бисёр пул мегирад. Ҳамту. Ина бароштан гита ман инҷа ба худаш ваяша мондагӣ. Кран ҳамеш Европа стандарт мегӯяд ку. Эрона ваёш Европа стандарт кор мекунад. Ман инҷа ба дозатаги фул. Инаш уже калонтар. Ин уже калонтар, ина объемаш калонтар, сонаш ҳам калонтар. Хош, ина худ ҳами хелин бункер, пульт управления. Xo'sh. Ishda кор кардан мешуд, пул кати кор кардан мешуд. Eng fulash ana ҳамин ина нархаш $29,000. $29,000. Бо мегитаги бошад агар келача мекунем. Ина установкаш бесплатно, ина ҳамеш СНГ bo'yicha установка бесплатно. Доставкаша мо гап зада метем, худашон хоҳишона худашон гап мезананд, хоҳишона мо гап зада метем. Баъд ино ба запчас ҳаст, ҳамеш ба запчас ҳаст, запчас ба муаммо нест. Қолаб мегирд, мотор мегирд, гидравлика ҳам чизе дар корш ҳамаш ҳаст. Клиентоба инҷа ба размераш набошад, дамо гӯянд ки заказ кунанд агар, оплата кунанд агар, мо Эрон ба заказ мекунем, ана ҳамин размер ба мо ба те узод кун мегӯем. Вай узод кардан соне овар дузурмо мумкин предоплата катик. Ёки авансиян агар, мо кор мекунем, да, боварӣ мешуд як дигар мо ба. Дӯстони азиз, агар шумо семенблок буровардаиста бошед, агар падон дар кор бошад, ина дар инҷо бо падонҳои умраш дароз, яъне ки мустаҳкам тамошо кунед. Ин пол пластик мешавад, ин чӣ хеле материал аст? Ин пластмасса мегӯяд, мо пластмасса мегӯяд. Ин тамошо кунед дӯстони азиз, ин шикаста намедавад. Чанд сол гарантия метавонед? Ина 10 сол гарантия метавонем. Бемалол истифода бурда мегирад. Ина як бор дига нишон метиҳам, мақсад ин каҷалам ҳам намешавад, ҳеҷ кор намекунад, шикаста ҳам намеравад. Сахттар бошад, ҳеҷ намешавад. Ина. Хулас сифатош мустаҳкам аст дӯстони азиз. Нархи ин чанд сомон ака? Ина нархаш $10. 85 ба 45 мешуд размераш. Ин бан беғар бо хоҳиш кардаги размер ҳаст. Калонтар. Калонтар. Фарқ надорад, ҳисоб карда метем. Ҳамеша размераш ба зер монда, пулаш мебурад. Ин $10, 85 ба 45, ин ходовой размер ана ҳамин. Ғавсигиш 2-3 сантиметр мешавад. Вазминаш чанд қа? 10.5 кило. 10.5 кило. Ина дӯстони азиз, 4 тамин семенблок худмон бемалол меғунҷад. Акнун шумо тахта гирифта, падон карда, шишта намешиду, ҳамина як бор мехаред, барои шумо 10 сол худо хоҳад хизмат мекунад. Акнун почош шумо чӣ мекунед почош? Ина почош хоҳиш кунанд агар, худашон энди мо ба нест ва чиз, ранҷиш ба мана хеле чиз мондан мумкин. Река. Река монда, ина автомат ташас меқотондаги, мехмезадаги автомат ташас ваям метем. Хоҳиш кунанд, ин ман монанд, хоҳиш кунанд, ҳамин река дароз монда, река ё профил. Монда омада мегиранд. Чиндан рафтан мегиранд. Чиндан рафтан мегиранд. Ҳаминаш нақстар қулайтар. Яъне ки река 4 ба 4 гирифта дароз карда монанд, дароз карда мемонанд, болаша монда омада мегиранд. Ҳамин осонтар мешавад. Ина дӯстони азиз, нархаш $10 дар ҳамин шаҳри Тошканд аст. Агар барои шумо бисёртар дар кор бошад, чанд қадар кор бошад, ҳаст. Бемалол омада харидорӣ кардан мегиред. Собирҷон ака, дар комплекташ мешалка, лента худо хоҳад ҳамаш мешавад, а? Ҳам хел, ҳамеша мешавад. Инора чинда монда, инаш чӣ функсия бозӣ мекунад, инаш чӣ функсия дорад? Ин дута модели мо Тоҷикистон ба Қирғизистон ба Қазоқистон ба eng рафта мӯл рафта иштаги чанам дута аппарат. Ина моделаш 4.28, ма ина моделаш 4.25. Ин чӣ афзалият дорад ино? Ина як дигараш ба фарқаш, нархаш ба и функсияш ба. Ина нархаш $12,000, ина нархаш $16,500. Xo'sh, ин аппарат як соат ба 350-400 мебурад. 400 та ҳам зиёдтар мебурад. Мо агар обуначо дар кор бошад, видео ссылкаша мепартем. Реально як соат видео ба гиттаги 460 дона буровардаги видеош ҳаст. Агар семблок буровардаги. Обуначо ба интерес шавад агар, дина мешуд тамоша кара. Хоб, инаш чи? Инаш 4.25 модел. Xo'sh, ина фарқаш ҳамин $4,000 ранса кунад агар, ҳамин ба яраша чизаш ҳаст. Яъне паддон укладчик, ина паддон якта дута бол-болам карда мондан мумкин. Ин ҷой бан эконом мешавад. Эконом, яъне ки мисол як 10 сотиқ дошта бошед, 10 сотиққа мисол 100 дона не, 200 дона боло-боло карда рафтан мегиред. 1000 дона, 1000 та ҷой ба намемонед, 1000 штук мемонед ҷой ба, 500 дона мерафтаги ҷой ба мемонед. Баъд ина ман инҷа ишба паддон падачеш аст. Нишон дода равем. Ина инҷа вақти бача успед накард, ина мишалкеш мешуд, матрош мешуд. Мана мана паддонам эътибор дода равем. Ана инҷа номери мо ё ҳаст, ин бренд, уже Азия Техно Групп бренд номери мо ҳаст, ҳар якта паддон ба. Ина ҳамин паддон мана, ана инҷа ба паддон падача мегӯяд, ина паддона 20-30 паддон мемонед, ин автомат паддона худаш мекашад. Якта гирифт, инаша бурда якта худ не, худаш танашма каши рафта мегирад. Инҷа ба 30-40 мемонед. Бол-болам карда мемонед. Автомат худаш мекашад, автомат Поддона укладка мемонад. Фарқаш ана ҳамин ба. Ҳозир, дӯстони азиз, мо акун аз даст омада ки барои шумо фаҳмонем, фаҳмондем. Ҳозир иқа наворша мемонем, чӣ хел кор кардеса, чӣ хел истифода бурдеса, наворша мемонем, видеоша тамошо карда худатон бо хулоса буроред мешавад. Нархи мешидагиш чанд сомон гуфтем ина? Ина ин ман гуфта наметавонем. Ин ахираш ҳамин $12,000, ина $16,000 карда додамо мумкин. А номи Колхозобод ТВ биёдага. Ай гап нест, саломат бошед. Ина, дӯстони азиз, мемонем, худо хоҳад дар кор боша, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Хуллас, дӯстони азиз, ин мо, яъне ки Техно Групп компанияро якум бор реклама накардаистем, уже дуюм, сеюм бор. Худо хоҳад, одами боварде ки ҳаст, шумо бемалол, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Ай номи канали Калхозобод суҳбат кардем, барои шумо боз ягон сум тавхид дода мешавад. Агар шумо харидорӣ бошед, марҳамат, шаҳри Тошканд биёед, шуморо меҳмон мекунад, ҳама технологияша шуморо нишон медиҳад, кадомаш маъқул бошад, харидор мекунад, дастафкашам, худо хоҳад, ҳаст, договор карда барои шумо мерасонад. Видеон маъқул шида боша, лайкҳоро фаромӯш накунед, фикротон чӣ хел бошад, дар комментария нависед. Собиҷон ака, барори кошон ва Акаҷон, раҳмат, омада шинетон. Раҳмат. Раҳмат. Худо хоҳад, тарафи Тоҷикистон мо бам гузаред, иншоалло, як во мехӯрем. Иншоалло, иншоалло мерем Тоҷикистон. Буда клиенту бисёр, ҳамеш меҳмонба ҷоза, иншоалло мерем. Фаҳмо. Касоне ки аз ҳамин Собиҷон ака технология харид карда бошад, чӣ хел истифода бурдасен, чӣ хел кор кардасен, фикротонро дар комментария нависед.